Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз дер ман аёдам буромада видео кунам. Имрӯз соат 3 шудак, баъд мо видео кардем, свето мурдан, баъд мо видео кардем, сар кардем. Инҷа да Нилуфар да момош қалам овардиян. Ман инҷа Нилуфар ай саҳар ҳамин навис то мана соат 3 шудак хоб намерад, фақат навис. Қаламоша мана проверка кардистай, Салмон дида говорада бастагӣ, момош сирша шиштан ва говорада саҳари бастанша то ҳозира. Нилуфар прическаша бинад. Момоша шаб шона кунам, хушроҳак бофамша, баъд ваймонимшам. Хай пага садик мери Нилуфар ё ки не? Мери? Пага садик. Ана света омадан. Ура, света омадан. Хадада. Ямо чизаш мегӯ. Шоқҳа инда нест. Берун чихе шамола бининоча. Як аҳвол инҷа момош курпа духтестан бари наберашон. Вай пахтиша полисе гирифтенми? Бо пахти наваш меандозе. Ҳамту монданаш гириндия. Мана ҳаминҷа ҳамҷои қапидагиту най ба фикрам. Небинина слой рафтесте мана. Мана ин то инҷа ҳай аз афташ, мана инҷа кити ҳай. Мана и пахти тин кадаги? Ҳам қаш мекунин тамом? Пас нестам. Бис. Бача намемонад. Нилуфар кай парвоша? Салмон фарёд дорад. Мана шоколад хурдиса, момош бари ҳамин бача шоколад додия. Начен мегум бо метия. Ман ин духтар шоколад намехӯрату монетка дорад. Хеле кардиста. Инҷа Салмон говорда момош мегӯ накшояша хунук мехӯра. Бари ҳавай сиёш ташнагида сухта буд. Ма хаб ина сиёвуш ман говорая ҷумону. Чхел мехӯран ҳамин шоколадҳояю. Хевай латте гири лабоша тоза кунад Нилуфар, лабои сиёвуша тоза ку ҷунона. Кӯдако чӣ корда машғул мана? Тангаҳо яфтияна хеле тангабозӣ. Сиёвуша бидан. Ман саҳар кати имрӯз хонаи камтар пули соз кардам, ҷамъ кардам, паряда кардам, кухня тоза кардам, плитаоё, раковинаояю. Гӯем сари Салмона шуштем, говорада бастемша тамом дига ҳамин кати очам кати шиштем ҳам суҳбат карда ва бисёр одамо ватсапда навистанд дар бораи ҳамин курс дӯстони азиз. ва боз шахсоне ҳастанд ки навистанд ки ва қимат барои чӣ қадар қимат мегӯен нархаша дӯстони азиз 3000 русида яхел блогеро танҳо якта реклама мекунанд. Ман ҳамин нарха интихоб кардам ки то ки масалан барои шумо Нилуфар пас гап занед, то ки ин ҳам реклама шавад ва ҳам ёрдам шавад, ҳам монтажу видео каналкушои ҳамаи ҳамин шавад гуфта барои ҳамин хотир ман ҳамин нарха гирифтам. Дар ин вай бисёриё пурсидастанд ки чӣ хел мешавад, чӣ мешавад беғарз ай масалан ҳамин канал кушодан, яъне реклама ҳастай дар сообщества ҳар як видеотуна ман реклама мекунам дар муддати ҳамин 2 ҳафта ва боз гуфтам ки хубтараш ки якта видео мекунам, масалан 3 кас ҳозир аллакай 2 кас пула гузарондагӣ ҳастанд ва як каси дигаи интизор ҳастем, касе гузаронанд гӯем ҳавая интихоб мекунем ва уже сар мекунем насиб иншоалло паго ё ки умуман кае шавад гуфта. Ана мехел дӯстони азиз сиёвуш мезанам та ҳозир.
хулигани кардисте. Ана мехал дӯстони азиз, касе хоҳад хоҳишманда ман як бор дар бораи ҳамин курс чӣ хел гузаштестай ҳатман видео мекунам. Ана гум шуд тамом. Видео мекунам ҳатман дар каналам нишон месиҳам, то ки шумо низ тамошобинон, то ки он шахсоне ки масалан бисёриҳо гуфтанд ки як бор бинем кани чӣ хел мешавад, чӣ мешавад, бисёриҳо масалан ҳамина интизор ҳастанд ки чӣ хел мешавад гуфта. барои ҳамин ман ҳаракат мекунам ки дар ҳамин видео нишон диҳам пурра ки ҳамин чӣ хел гузаштест, чӣ хел рекламаҳо мешавад, чӣ хел видеоҳо мешавад гуфта, чӣ хел канал кушодан гуфта, ҳамаша бо ҳатман мефаҳмонаму нишон медиҳам. Манам хел дӯстони азиз, мана Салмончика ай гувора кушодем. Дӯстони азиз, ҳамин бодичаҳо беҳад чизи нағз зимистонда аст, бинагӯем кӯдакда мепӯшани ҳама ҷош маҳкам мешинад. Нам ай гувора кушодамша ва сразу гуворае гирифта бурда вай хонада мондам. Намедонам барои чӣ беҳад дилам танг мешад. Хоҳам ки ҳамин хонада ягон чизи лишни набошад, ягон мебели лишни ё ягон умуман чизи лишни набошад. Хелам мехоҳам хона калон бошад, кушод бошад, баҳазур бошад. Вақтҳои пеш ман иха намехостам. Ман мехостам ки ҳамин хонаҳа ки майда ҳак бошаду ҳамин умуман майдача бошад. Ҳозина барот мехоҳам хонаҳо калон калон бошад, кушод бошад, баҳазур бошад. Анам хеле беҳад дилам танг мешад ки агар ки як чизи лишни бошад ҳамин хонада, хелам ки баром парто меё ки гирам ҳамун чиза ай ҳамунҷа. Ҳамин рӯз ҳамон либосома сортировка карданда очам гуфтам ки биёин оча илтимос ҳамин куртаҳои арӯсия ҳамаша бурда фурӯшени он касе тиен. Очам гуфт о ҳамино чӣ кор кардиян, ҳаминҷода истанд, ягон халал намерасонанд ё ки гардани туда нестанд ку. Не наметунам, бо дилам танг мешад ки хелам ки баром ягон каста тиям шуна вай кунам шуна. Ба очам гуфтам майлаш хай ҷамъ карда я пакет дамон шуна вай мекунам, мегирам мебарам шуна гуфтан. ҳоли ягон вақт ябора ҳама чизои ябора кӯдакоям ҳам хел ҷамъ карда монам. Чанд як пакет чизои хидмаю чизои кӯдакоя ҷамъ карда монда будам, очамда додам. Анами хел дӯстони азиз, Нилуфар ман то ҳол шишта сиёвуш инҷода хобаш омадагӣ ҳастай ки ҳозир хӯрока мемонам гарм шавад, авқот хӯрам, баъд соати ҳамин 7:30-8 шавад ҷога медурорам шуна ки то ки хӯравад. Берина бинен уже соат 9-6 берин тоб торик ҳастай. Нилуфар гулҳоша паласкайт кунад, фурацилинкатию доруҳоша тияму ва дромада хоравада. Фақат садик мери Нилуфар ё ки не? Оғоз гуфтӣ мерам ку, бо намери? Дӯстони азиз, хостам влога ба охир расонем. Барои он ки ҳама кор борома шудам, посудоишто ҷобаҷо кардам. Бинен имрӯз плита шитам, плита тоза ҳак ҳаста, бо пага авқот пухтан дар кор ягонҷӯ ва бо мебинӣ ки ҳама аҳвол мешад. Ай ҳозира фикр да ки чӣ авқот пухтан дар кор пагада чӣ пазам гуфта. Хай бо ягон чӣ паго саҳри придумад мекунем. Манам хел дӯстони азиз, боз як чизи дигада мехостам гап задан, лекин гапам бисёри бад мешад. Барои ҳамин хубтараш паго ҳатман ман ба шумо мегӯям гапама. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед.